салом алейкум бародаро, салом алейкум дӯстои азиз. Бениҳоят хабарҳои хуш дорум барои ҳар яки шумо. Се нафар аз одамое ки мо видео карда будем гумшудаҳо пайдо шуданд. Якумаш иними бибисоро даётон боша. Агар ҳами духтарака ман видео карда будам, гуфтум ай ноҳияи Файзобод ҳамроҳи духтари гумшудагиай. Хоб ҳами духтарака алҳамдулилло пайдо кардиян, соқ саломат будай. Ва диюм духтараке ки ами духтараки ами бисороро ай бозори Саховат, ая общежитои бозори Саховат пайдо кардем. А диюм духтараке ки гум шудага, гуфтум алҳамдулилло соқ саломат пайдо шуд. Кадом нафаре ки хонаи Аллоҳ сафар кардане ними ҷада ҳаҷи умра меброя, ними сурате ки дар инҷа мундаге, ними рақамо да занг зане сафар кунем ба хонаи Аллоҳ. Хач. Наша компания Хач Центр предлагает вам еженедельные вылеты по очень хорошей цене. С компанией Хач Центр вы совершите за одну поездку несколько раз умру наилучшим образом. Также в стоимость поездки входит экскурсия святых мест. А более подробно вы можете узнать, посетив наш офис. И духтарак боша аз ноҳияи Регар буд. Мирзозода Рухшона даётон боша видео кардаги. Ноли ман бо даҷа скриншотои ҳамун видеои караги ма мемунам. Алҳамдулиллоҳи духтарам соқ саломат пайдо шуда. 46 микрорайон аз ҷид буда, намедонам ё ки чӣ буда, ҳамуҷо хулоса пайдош кардиян. Ва сеюм нафаре ки гумшудагӣ буд пайдо шуд. Алҳамдулиллоҳ ин яке аз бародарои худмон ман дар Хачкала буромад. Чандин блогерои дига барои ёфтани ҳамин бача эълонҳо дода буданд дар шабакаи иҷтимоӣ. манам видеош кардам. ба фазли Аллоҳи пок Аллоҳро ҳазор бор шукрона мекунам. баъд аз видеоро гузоштани мо як апай ҳастай ки Хачкала ба мо занг зад, хабар дод ки ҳамин бача дар ҳамин ҷа қарор дорад. мақсад ба ҳамин гуноҳ дастгир шудагӣ дар ҳамин ҷа. Хуб гӯш кунен ва ба дигарон расонен ҳамин гапора. 72 нафар аз ҷавонҳои тоҷики худмон дар зиндони Махачкала зиндонӣ шудагианд ба як гуноҳ, ба як ҷурм. паҳн кардани маводи мухаддир. ба забони русӣ гирем фаҳмотарай барои шумо закладка, закладчико меган ку, ҳам хеле закладка қатӣ. дар байни ва ё ҷавонҳое ҳастанд ки синну солшон 14 сола 15 сола кӯдакан ҳолӣ. ва дар байни онҳо боз занҳорам ҳастанд, духтарои ёш, духтарои тоҷики худмонанд ки паси панҷара шудаганд. ва инчунин чандин нафарое ҳастанд ки ба синну сол аз ман бузургтаранд, ба 40 мерасанд ва ба 39-40 солаанд мехеланд. ҳамаи ҳамино ба як гуноҳ шиштаганд. бовар мекунен шудаги буд, беному нишон буд. бечора модараш зор гирён бо оби дида ҳар рӯз дар даҳани дари як аделу як спецприёму дар пушти дари як корхонае бо оби дидаи гирён фарзандша мекофт. аз ҳама беқадртарин зиндониҳое ки дар зиндон ҳастанд ба ҳамин гуноҳ шиштаги одамоанд. ин аз гуноҳи анамо проститутсиярам безебай. ҷавонои азиз, илтимос, гуноҳ ҳамаш гуноҳай, ҷурм ҳамаш ҷурмай, зиндон барои ҳама сахтай, вале илтимос худтона эҳтиёт кунен, дар ҳамин раҳ наравен, фикри падару модаротона фикрен, ҷони ҷавони худтона фикр кунен. Кадом бародарое ки дар шаҳри Санкт Петербург қарор дорем, ёдовар мешавем ки дар қурутобхонаи Исмоил Тоҷик аксия рафтеса. то рӯзи 14 ноябр аксияи оши паловай. ош як 10 чойник мехӯрӣ, 20 чойник мехӯрӣ, нонуш, нимтанон, салат, палат, ҳамаш зерабой, ҳамаш қоидави 250 рублай то рӯзи 14 ноябр давом мекунад. бародаро бисёриҳошон медонанд ва бисёриҳошон намедонанд. мо ҳиҷомарам дорем. ҳиҷома Исмоил Тоҷикам дар ҳамин наздикии қурутобхона монай. нигоҳ кунем бародаро азиз, фита бочка ва дар инҷа бошад дута ҳамон кате ки дар инҷа ҳиҷома гирифта меша, масаҷ ҳамаш қоидави ва китобҳои Қуръон, ҷойнамозҳо ва электрони ҷойнамозҳо, инчунин китоби мухтасари саҳиҳи Бухорӣ ва чандин китобҳо дар инҷа дорем, дорувои табобатӣ дорем. нархи ҳиҷома бародарои азиз, бисёриётон мепурсед, нархи ҳиҷома 2000 рубли русӣ. дар ҳамин 2000 рубли русӣ чӣ дохил мешавад? фитобочка чанд тае ки метони шишта ва баъд аз ин масаҷ се намуд масаҷаи ручной аппарат қатӣ, мисол бо ҳамун вакуумни меган бо банка қатӣ масаҷ мегиранд ва ҳиҷомарам ҳаст. нигоҳ кунед.
ҳамаи ҳамин дар як ҷойгӣ 2000 рубл бародар. Банкашам дар ҳамин дарини 2000 рубл дохил мешавад. Аётона бурорем ҳиҷома аз соати 9:00 то соатои 23 то соатои 12 шаба кор мекунад. Ҳама рӯза ҳамин рақамое ки дар рӯи экран омадагӣ ҳам рақамои хурӯтобхонамон ва ҳам рақамои ҳиҷомамон. Занг занен, номнавис кунен, навбат гирен, биёен ҳиҷома гирен, роҳат кунен. Адресои хурӯтобхонаи мо Санкт Петербург, уна метро Приморская. Дидем метроро, уна одамо буромадеся метрои Приморская. Ҳамин дари метрои Приморская мебиёем, ягон сутоб намехем, рост мебиёем. Ина Железноводский 68. Кадом нафаре ки такси қати омаданем, мошинои хитон қати омаданем, парковкаи бепула дар инҷо мо ин мошиноро диди. Я моҳ зиёд шуд, 2 моҳ зиёд шуд, баъзеш дар ҳаминҷа истодагӣ бепула иншаалло ягон гап хабар намешавад. Железноводский 68 дидем хитоб мехӯрид, дар ин инҷа хурӯтобхонаи Исмоил Тоҷик нависондагӣ.